ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд ан мошинои нав рӯй карданд, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. Агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марамат сурат маълумотша дар WhatsApp имои экранмода рӯй кунен. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имзои навор мо чӣ қабул кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба эълонои имрӯза. Дӯстони азиз, дар имзо рӯй кардан Hyundai Avanta солои 2011 солои нав, яъне ки солои нав ҳастай великои электрический ҳастай, дӯстони азиз, ки велосипед ҳастай рӯй кардан ва ҳастай мошинаи Chevrolet ҳастай. Дӯстони азиз, Opel Astra F дар кузови караван светои сафед, ВАЗ 2106 ва ҳастай ВАЗ 2109 бо нархи арзон ҳастай. Бояд тайяга ҳастай Opel Caravan D6 ҳастай, ки сафедаи нашам. Дӯстони азиз, ва ҳастай Opel Sedan бо нархҳои арзон, Opel Hatchback ҳастай. Дӯстони азиз, ва ҳастай Hyundai Porter бо нархи арзон, ва ҳастай трактори фурӯшӣ ва дигар намуд маркаи мошино ҳастай, ки мо нархҳои арзон карди қабул кардем ва пешкаштон мекунем. Ва мошинои акселератори Москва ҳам ҳастем. ва курси имрӯза бошад 119 сомону 50 дирам. мо бошад мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза то охираш тамошо ки марамат рафтем. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ Opel Astra F ҳастай баъдрон, ки дар кузови караван светои сафед вагон дӯстонад. мошин ай ҳамун вагон гирифтаги як даст гаштаги мошина айни ҳол полни химчиска кардеся мошина полни худ камдаган скаменкоша ҳама ҷош ҳастай, ҳамаш ҳастай. мошин ай вагон дасти як одам гаштагиае. соли барои 1995 ҳастай, ки сӯишвориш бензини холияи мошин тоқа бензини холӣ карди гаштага Opel Caravan. Абё мотор 6 инжектор, коробкаш механика, системаи мошин баъдрон, беҳтарин мошин ай соли 2005 то 2024 дасти як одам да гаштеса. дута баллони пеш пачка, ду баллони ақиб 80%. Дӯстони азиз, мошин барои кор рафта омадан, яъне ки истода бурдага фақат барои ҷои кор рафта омадан, ягон такси гаштагӣ нестае. пӯсидагии варид умуман надорад, чашмкош раднояд. Дӯстони азиз, беҳтарин ҳолатад. Дӯстони азиз, мошина мегӯяд то рӯзи шанбера мегӯяд вақте баъд уже соҳибшон мераванд, дига мошина намеф то рӯзи шанбе каси харид, яъне ки дига админита мошина айни ҳол химчиска кардеса мошина скаменкоша кандагиян. нархи мошина мегӯяд 33 там мегӯем, бо камтар арзон мегӯяд мешавад ва мошина айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, деҳаи ҳақиқат, насоси 26. Дӯстони азиз, мошин дар ноҳияи Хуросон, деҳаи ҳақиқат, насоси 26 қарор дорад. 33 там мегӯяд, бо мегӯяд муомила мекунем, мегӯяд срочна мошин, яъне ки як дастаи вагонаи мақсад ки ягон пӯсидагӣ надорад. хоб прамои рақамҳо мегафони ҳисобшон дар рақамҳошо WhatsApp дора марамат занг занед. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ ВАЗ 2106 ҳастай баъдрон, ки мошинои советский молодёжни соли барои 6 1980 сӯишфурӯш газ бензин мотор 6 5 скоростият. Дӯстони азиз, коробкаш механика, системаи мошин мега нахадуае. дӯстони азиз, мошин мега хелае, ки даст як одам да гаштесай. 4 та баллон мегад 70% ҳастай. Дӯстони азиз, хадавоиш 100% ҳастай. мошин офрим соза мегирӣ, фақат ҳай мекунем. мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи 9 километр деҳаи теппаи Самарқанд. Дӯстони азиз, нархи мошина 14 000 гуфтесиянд, бо мегӯяд арзон мешавад. мошин мегӯянд находае. ҳуҷҷатҳои мошин буҷтага ҳастад, 4 та баллон 70%, хадавои дорад, салоншам тоза кард, чухолакҳои фасл дагада, краскашам кор надорад. нархи мошин 14 000 ҳастай, боз муомила дорад. якумаш рақамҳои мегафон дастии 42 WhatsApp кор мекунад, дуюмашам рақамҳои дастии ахираш 75, инаштам имо WhatsApp 24 соат кор мекунад, рақамҳошам кор мекунад. оиди мошин шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволои зиёдтӣ боша, агар фаҳмидан шумо занг занед, ба шумо маша фаҳмода метавонам ва арзонам мекунад, марамат занг занем. ва кадоме ки мошини фурӯшӣ дорад, хона дорад, замин дорад, квартира хоҳад ки дар реклама мондан, марамат рақамҳо барои реклама кардан 885 12 20 дар боло ҳастай 20 WhatsApp дора рӯй кунед, рекламада мемонем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ аз территорияи Москва, Россия. Chevrolet Gentra ҳастай баъдрон, ки ҳама хеле ном дошта. соли барои 6 2017 сол ҳастай, ки сӯишфурӯш бензини холияи мотораши 1.5 литраи, коробкаш механикаи, ҳолати мошин баъдрон, беҳтарин Chevrolet Gentra 2017 сол. мошин полни фула, электропакет, кондитсионер, дӯстони азиз, автозапуск, хоб баллону пачка. мошин як даст гаштаг обогрев сидени общим, ягон ҷои варид пӯшидаги мошин хеле навай, соли 2017 ҳама чи комфорта дорад. нархи мошина мега 750 000 рубл гуфтесиям, бо арзон мегад мекунем. мошин айни ҳол қарор дорад дар Московский област,
пасиолог Селянито дӯстон азиз, яъне ки Селянито да қарор дошта, пасиологи Селянито да 750,000 рубл боз мегӯяд муомилаи хуб дорад. Дӯстон азиз, промои рақамҳои Россия дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дорад ва рақамҳошон 24 соат кор мекунанд. Мошин ҳамаи намуд комфорта дорад, фулай. Оиди мошин шумо ягон маълумот хоҳед, агар ягон саволи зиёдтӣ агар хоҳед, агар фаҳмидан, шумо занг занед, ба шумо маша фаҳмонда метавонам ва арзона мекунанд. Бозам мегӯям шумо дам агар ягон мошини фурӯшӣ бошад, хона бошад, замин бошад, квартира барои реклама кардан, марама дар рақамҳои 885 12 20 20 WhatsApp, имо, Telegram дорад. Рӯй кунед, реклама мемонем. Лайка бепул азанед, навора то охираш тамошо кунед. Мегзарем ба чорум электровелики фурӯшӣ. Дӯстон азиз, электровелики фурӯшӣ ҳастае ки электровелосипеди фурӯшӣ ҳастае ки нами соли нав ҳастае ки 3 ҳафта пеш мега нав гирифтагӣ ҳастем. Дӯстони азиз, бо мега сум дар кошта мефурӯшем. Мақсад ки ба як заряд мега то 50 километр мега мегардад. Дӯстони азиз, 3 ҳафта пеш мега нав гирифтагӣ гизалай бад ай майда кошта мега зура хали калонай размери 24 балон. Дӯстони азиз, хоб зарядиш кати мегад мақсад ки 6 соат мега заряд мегирад мега то 50 километр мега мегардад. Аккумулятори 40 дӯстони азиз, 13 мач хай бохтон маълумотша мегирем. Электровелосипед нархаш ҳамагӣ 3400 томон аст. боз ягон сумша мегзарам. Ҳамаи намуд комфорта дорад, нишон мета, оина, бакаҳои ҳама чӣ дорад, тормоз. Бо инчунин агар ки мисол ҳамин зарядшам агар буча бо ранги велики ҳай кадан мерен далши, мисол ки ягон ҷода хали раҳдан намемонед. Ира мисол агар ки бучи зарядаш метавонед ки ба ҳамин хел ҳай када ранги велик равен. дӯстони азиз, 3400 томон аст. боз камтар муомила мешавад. қарор дорад дар номияи фарқҳо ва илтимос беҳуда нороҳат накунед. фақат одамони харидор, чунки одамони коргаранд, мақсад ки на вақти ҳамин бародара нагиред. фақат харидор дар номияи фарқҳор рақамҳошо дорад WhatsApp, марама дига маълумотша гирем. Мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастае ки Hyundai Avanta ҳастае ки светои сафед соли барои 2011 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензини холӣ. Объем мотори 6 литр, коробкаш автомата, системи мошини бадрон беҳтарин аст. ҳуҷҷатҳои мошин дӯстони азиз то охири сол ҳастае. мошин ҳама ҷош кор мекунад, коробкаш автомата, пробегаш 140,000 аст. дӯстони азиз, даллобоҷаш мегӯяд гарантия, балон, пачка, кондитсионер, электропакет, монитор ҳама чӣ дорад. дӯстони азиз, мошин беҳтарин ҳолат, балонашам нав аст. нархи мошина мега 105,000 сомон гуфтаам, бо арзон ва муомилаи хуб мегӯяд мекунем. мошина ниҳол қарор дорад дар Душанбе дар политехника қарор дорад. 105 та муомила мешавад. ин ҳамин рақамҳои вавилони соҳибшона 24 соат кор мекунанд ва дар рақамҳошон WhatsApp доранд. харидори конкрет набоша бо муомила мешавад. 2011 сол бензини холӣ автомат дар политехникум 105,000 боз савдо мешавад. агар ки шумо харидори аниқ ки бошед, бо ягон маълумотша хоҳед, агар фаҳмидан, шумо занг занед, маша ба шумо фаҳмонда метавонам ва арзона мекунам. лайкор назанед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастае ки дар кузови караван аст, срочна бо нархи арзон, бениҳоят срочна. соли барои 1995 ҳастае ки сӯзишвориш газ, бензина, объем мотори 1.6 литр, коробкаш механика, системи мошини бадрон чотка. мошин то 8 январи 2025 ҳуҷҷат дорад. мотор расход мегӯяд надорад, пӯшидагӣ мегӯяд надорад, салоншам тозака, чихолакҳои фасодагӣ ва нархи мошина мега 27 мондагиан срочна ягон сумша мегзарад. бисёр намегзарад аз мошина. нархаш 30-35 меарзане ки акада срочна сум дар кора нархша арзон мондае. нархи мошин 27 қарор дорад дар нояи восе. ина рақамҳои вавилон дастии 68 ва рақамҳои мегафоншон ахираш 30 инашда WhatsApp дорад. рақамҳои 68 вавилонш 24 соат кор мекунад, рақамҳои 30 WhatsApp дорад. кадоме ки мисол Opel Caravan хари мисол арзон ки бошад, аз срочна марамад занг занем, маълумотои пурраша гирем. ва кадоме ки мисол дӯстон аз мошини фурӯшӣ доред, ам хеле ранги меака мошини майда, мошини боркашай, хонаи заминаи квартира, ягон маҳсулотай хоҳад ки дар фурӯш мондан, реклама кардан, марамад дар қаламҳои 885 12 20 20 WhatsApp, имо, Telegram дина боло буда 20 20 та чизе ки боша фурӯшӣ дар WhatsApp рӯй кунем, мо реклама мемонем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2109 ҳастае бадрон ки мошинои советски молодёжни срочнаи бо нархи бениҳоят арзон аст. ВАЗ 2109 соли барои 2000 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ, бензина, гази ёрачорам дорад. объем мотори 1.5 литр, инжектора, коробкаш механика, системи мошини бадрон нахаду аст. 4 та балон дӯстон азиз 60% ҳастае. хоб ходовойшам боли мерад дӯстон азиз. хоб мошин мегӯяд ҳам бензин ҳам газ.
خب خیلی دیگه معلوماتش خودتون با میگیرید دوستان عزیز. نرخ ماشین میگه 8000 سوم گفته است با کانتر ارزان میشود و ماشین این حال قرار دارد در شهر دوشنبه دوستان عزیز. نرخ ماشین 8000 سوم است. باز معامله میشه اونجا ماشینی که بوچیدگی است. خب رقم‌های بیلانی صاحبشون اخیرش 77 رقم‌های تلگرام دویمش رقم‌های روسیه اخیرش 50 اینش تا واتساپ دارن. اویدی ماشین شما اگه معلومات اگه سوال زیادی باشه اگه فهمیدن شما زنگ زنین با شما فهمیده میتین و ارزان هم میکنن سراچن مرامت زنگ زنین. و کدام تو که در همین نوار امروزه ما ماشین معقولی که نیفته باشه خودین که اگه مارکه دیگه که اگه نرخ دیگه خیلی در کامنت نویسید که چی مارکه ماشین با شما لازمه نویسید ما در ویدیو آینده از فروشنده ها جدا کرده با شما پیشکش میکنیم. لایکی به پولا زنید نوارا پادلشش کنید عزیز. چی فکر دارین در کامنت نویسید ماشین ما پیشکش میکنیم. میگذاریم با هشتم ماشین فروشی خوندای پورت راسته بادرون که خوندای پورت با نرخ ارزان سروچنم سال پریوشش 2003 سال است دوستان عزیز که سایستنش میگه نخدوه 8 ماه دیگه حجا دارد утилизация میگه دارد دوستان عزیز بالونش هم ولایت کره کوزوف شانسود است ماشین میگیری فقط کارتا پیش میبری نرخش 50000 گفته است با ارزان میگد میکنه ماشین این حال قرار دارد در شهر تورسون زوده که ریگاردا 50000 معامله دارد. اویدیم پورت و اگر معلومات خوین اگر سوالات زیادی باشه اگر فهمیدن شما در این رقم پایونده تیسیل زنگ زنید همش با شما فهمیده میتونه و ارزان میکنه. نرخ ارزان 2003 سال مرامت زنگ زنید. میگذره با نهم تراکتوری فروشی. تراکتوری فروشی است دوستان که با نرخ ارزان سروچنای تراکتور قرار دارد در نویه یوون نرخش میگه 37000 سوم گفته است با اگر کنکرت نخایدر باشه باز ارزان میکنن. نومش خیلی تراکتور نمیدونم چه مقصد که با خختون معلومات چه میپرسین. نقش از 37 سوزه میگه خیلی که دست یک کدام در گشته سه. این همین رقمو میگافون حسابشون تراکتور در نویه یوون دوستان عزیز معلومات بیشتر شه با اینترنت خختون زنگ زگرین سروش تو قصو میخولی علیش نمیشد مرامت زنگ زنید. میگذاریم با دهم ماشین فروشی. ماشین فروشی است که اوپل استرا اف در کوزیفی سیدان با نرخ ارزان سروچنام سال باریوشش 1993 است که سوژفورش گاز بنزین ابیوم موتور 6 لیتر کاروبکاش مکانیکا سایستن ماشین بادرو نخدو ماشین یک ماه دیگه حجا دارد سوناد کوزوفش میگه کانتر کورد دارد سون عزیز. خب موتورش میگه دود نمیکند مسئله نمیخورد. خب کاروبکاش 100 فایده بالانش ولایت کره سویتای سفید. نرخ ماشین میگه 19000 گفته چند بو کانتر میگه ارزان میکنه ماشین هول قرار دارد در شهر دوشنبه دوستان عزیز 19000 بو کانتر سودا میشود. اوی دیسینا شما اگه معلومات اگه سوال زیادی خوین اگر فهمیده رقمشون زنگ زنید همش باش ما فهمیده میتونه و ارزان میکنه مرامت. میگذاریم با 11 ماشین فروشی. ماشین فروشی هست که اوپل استرا اف در کوزیفی خچبک سروچنا سال باریوشش 1991 است که سوژفورش گاز بنزین موتور 6 لیتر کاروبکاش مکانیکا سایستر ماشین بادرو نخدای ماشین میگه سوزا میگه اومده بینیم. نرخ ماشین میگه 13000 گفته چند با ارزان میگه میکنه ماشین این حال قرار دارد در نویه واسه 13000 معامله دارد تو قصو میخوله التماس میگه بهوده ناراحت نکنید. حجت های ماشین سونات تا آخر همین ماه هسته. این همین رقم تیسر حسابشونه یگان سوال تو باشه مرام زنگ زنین. اگه ماشین باشه در واتساپ روی که رکام میکنین این بود نوریم زمین تا ویدیو آینده.